Салом ба ҳамаи подписчикои азизи ман. Моҳи шарифи Рамазон муборак. Духтаро, мо имрӯз қатъи шумо куртаи поплини миллӣ пора мекунем. Аз 3 метр матоъ. Мана 3 метр аввал 2 қад мекунем, баъд 4 қад. Манаи тарафи моироша милкош. Аз ин тараф бошад ҷои мана қад кардагиш. Мана бо як чизи дигара аҳамият диҳем ки ман аз поён камакак зиёд мондам. Ин куртаи хидмай просто барои шумо нишон додам. Ин зиёдтия барои занакҳои пеши баршон мебардоштагӣ. Ин барои ман лозим нест, ба мебурмша. Манам хел ҳозир ман дар шумо дар коғаз нишон медиҳам ки чӣ хел ҳамин куртаро пора кардам дар кор. Ана фикр кунед ки шумо ҳозир анами материал ман материал мондагим дар материал шумода нишон додистам. Аввал ториктар омадеста хай камакак. Аввал мегирем ана хема шумода нишон медиҳам гӯё ки материалай. Аввал 7 сантиметр гардан 14 мешад. Баъд 1,5-2 сантиметр намигдетамихел сарнише поён меравем то пеши милкша. Баъд даҳани остина мемонем. Ин фақат размерҳои тайёрай хоҳарҷону апаҷону. Камакак калон монед. Хай гардана завистай шумо. Баъд аз тарафи гардан то ҳамҷа 11 сантиметр монда таи кашро мемонем. Инҷа 20 сантиметр аз ман 20. Духтем исуса 18 мешавад. Баъд обхват груди ман 50 сантиметрай. Мана 50 сантиметр. Ай рости ҳами дарзи хати кашдагии остин нигоҳ ки хати рост мешад ҳамаш 50 сантиметрай. Мана инҷа таги каш мебиёд. Не ки ҳозиражда мо аввал лави доманро меёбем. Чанқай хоҳед кушод кунед. Ман 80 сантиметр кардам. Ана баъд ҳамин бо ҷадвал ё сантиметр химонда рост мекунем. Рост мекашем хатро. Фаҳмидед? Рост мебирем. Пас аз он ки рост кашидем, ана ку таи кашро мебирем. Аҳамияти ман ҳозир аз хати кашидагим каме дарунтар медурам. Ин бари сина, барои беҳади бад кашол наиста. Хеле ранги поёнаш болош танга ку поёнаш кушод биёяд. Барои занакҳои калонсол ё ки барои занакҳои пеши баршон калон метавонед кушод гирифтан гиред. Аҳамият додест ки куртаи мо мана хеле боло тангтар поён кушод мебиёяд. Ростак нестай. Баъд вақте ки гарданро бириде якташа исм мекунед, дирнангиша метавонед ё секунҷа ё гирдшакл ё лодочка. Мақсад чӣ хел ки ба шумо маъқулай ҳамхел даҳани курта мемонед. Мана кашидагим 7 сантиметр гарданам мондам, 1,5 сантиметр сарнишеб то поёни манамхел милка омадам. Аз инҷо ман ҳозир гидета 22-23 сантиметр мондам барои пора кардан. Манамхел то манамхел ай мобайн гуфтам ку обхват груди 50. Ман ҳамҷоз 26-26,5 ҳамхел гидета мондагиам. Аввал тайёр кардам, баъд гирдшаклиша мекашам барое ки беҳад кушоди бадан наёяд ки барош кашол мебиёд бо безебай. Баъд анихел гирдак мекашем. Баъд аз ҳаминҷо чӣ хеле ки гуфтам ҷадвал ё ки сантиметр мемонед, хати рост мекашем. Хати роста ки кашидем, поёнша чанде ки кушод ки гирифтем, манихел гирдакак то болора меравем. Рост ки кашидем, ҳамин нӯкша 5 сантиметр монда баъд гирдшакл мекунем. Мана буридагӣ ки китфша чӣ хел буридаму гарданро чӣ хел буридам. Ана ҳамаш буридагӣ ҳамаш. Мана хушро аҳамияти чӣ хеле буридам. Поёнашам нигоҳ кунед. Он қадар чуқури бадан куллан назанед. Бо дар тана метавонед рост кунед. Ин зиёдтӣ шумо метавонед эзор бидӯзед. Эзорш манта дарзш дар байн дарздор мебиёд. 4 тақсим шуд ко. Мани хел байншам дарздор мебиёд, бо ай тарафшам дарздор мебиёд. Болои мечаспонену поёнаш ки борик астай камакак кушодтар мекунед. Эзори кушодтарак биёд ба хушро хел эзори тангшам безебай. Манам хел гардан чӣ хеле ки гуфтам ба як тараф мекунеду баъд пора мекунед. Бахшиш ки камакак дастом ҷумида истааст, барое ки як даст қати сёмка кардестаму дигараш қати фаҳмондестам.